салом, духтаракои меҳрубон, модарои азиз. Духтаракои навор кардам. Комментарияда нависиянд, ки ки ҷо гум шиден як бора. Бовар кунен, очаҷон ма провожат кардам, дига бо ҳамо бигем ҳоли пешина. Успех намекунӣ. Бо намедонам последнее время ҳами ҳафтаҳои охир шудае, ки дарди сар пайдо кардам, дарди сарам намегзара. Ягон таблетка фоида накардистае. Бигем як камтар таблеткаро принимать мекунем, камтар мемона, бо опять сар мешава. Барои ҳамин вообще ягон чи дига намефурам. Ин рӯзи шанбе, якшанбе хай уборка ба тозагӣ. Рӯзи шанбе полни уборка кардам. Имрӯз уже якшанбеяй. Хостам ягон чи кӯдакода тайёр кунам. Инҷа камтар салатка дистам. Хамири пирожки кардам. Камтар печёни пухтам. Кам навор карда мемонам. Ҳамин салата беҳад нағз мепинам. Инда фақат гӯшти свежи медозӣ, гӯшти ла. Гӯшта бирон мекунӣ, медозӣ, аҷоиб бамазза мебиёд ҳамин салат. Инҷа дама лимон надоштам, лимон ма дертарак овардан, баъд сок шуда болош ҷафидам. Бо бигем ки хазайка мебиёя, хазайкае ки дар бораш гап задагим видеои пешинада. Хай камтар тайёрии майдаак дидем бигем. Духтаракои азиз, барои чӣ видео намекунем? Барои ози мебинем ки последнее время уқа дига неинтерес нашидем. Комментариярам суст шудае. Просмотрам уқа баланд нестае. Хеле дига одам рӯафтода мешава бигем. Наворои пешинада ки бисёр суханҳои хуб менавистен, дастгирӣ мекарден, одам ҳавасманд мешид, бо тез навор мекард. Намедонам, последний наворумда уқа мисол комментария ки нестай. Барои ҳамин намедонам, як хай мумкин ояндада бо пешравиё кунем. Ози бигем айқафои ҳамин зиндагӣ даводав. Якта мисол цел дорам, ҳамра ма бояд мисол добиваться кунам. Агар худованди меҳрубон накушамона, ба ин дарди сар намедонам ака. Хай стараться мекунем. Ба дастгирии шумо, конечно. Духтаракои меҳрубон, худтона эҳтиёт кунед. Сами главни саломатитона ҷои аввал дамонед. Бовар кунед, саломатӣ дар пеши ҳамаи чӣ бо ҳайронай. Барои ҳамин главни саломатияй. Ина ман мисол як ҳафта шудае ки сарам дард мекуна, мисол мерам кор мебиём, хуши ягон чӣ наметиҳам. Мегӯям як ҷои ором бошаву сарма монам. Ой қа мехелам намешава охир. Мехезам бо ягон чӣ кӯдакода тайёр мекунам. Бисёрам духтарам майдаакай, вале бовар кунед ҳамин дарди сар як чизе ҳаст, ки ҳамин сари ман ҳамин хел азалдан ягон кор намекунад. Барои ҳамин духтаро фақат саломатитонро эҳтиёт кунед. Бовар кунед, кори дунёро бугӯй будшавӣ надоштае. ҳамқа стараться мекунӣ. Хай ҳози ҳазор бор шукр, ин кори навам бостостарае. Мисол барвақт мерам, барвақттар мебиём. 9 бурам, 6 меём, 8 бурам, 5 мебиём. Хай ин боз сабуктарае бигем. Духтаракои меҳрубон, очаҷонро гусел кардам, беҳад сиқ шудам. Хай ҳози ҳазор бор шукр. ҳози ҳаҷи умра рафт, ҳаҷи фарзӣ рафтагиам.
خداوند مهربان حجشون قبول کنه و با سری بلند به وقتی خوش برگردن. камидар яда нависиян ки ба ширкати атомӣ даъват мекунем бо ҳамун хоҳарҷона ё ки дигар шай. ҳар хоҳарҷони азиз вақти соаташ биёя мебинем, мумкин кор кунем. ҳозир наметавонам, мутаассифона ҳозир беҳад корам ки бисёрай наметавонам. ман духтаракҳои азиз ма камдар зирабой тайёр кардам. икара зирабой ман ҷӯшондум барои пирашкӣ. ӯзи насиб карда боша стол ман накриват мекунам, вай меҳмонам омадистай уже. духтаракҳо ҳаматонда барори кор.